салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинед 751 рақамҳои давлатии Тоҷикистон ай. Айни ҳол дар автовокзали Котельники қарор дорем. Нафарое ки харидорӣ кардагин билети автобус расо рӯзи 10 октябр дар видеои пештара тамошо карда будем. Шумо мебиёед ана ҳамин автобусда расо 10 октябр сафар мекунем ба хатсайри Котельники Хуҷанд Душанбе прямой рейс. ва нагуфтанам оно ки бародаро айни ҳол дидестин якум уже видеои мебирояд ки ман курка пӯшидагим бениҳоят хинукай бародаро айни ҳол берун борон задестай ва хинукиву сардия нигоҳ накарда видео кардестем ки шумо бохабар бошед ки расо рӯзи 10 октябр ба кадом автобус сафар мекунед. нархҳои чипташ аёнай бародаро 8000 рублай расо рӯзи 10 октябр сафар мекунад, баъд рӯзи 13 Хуҷанд прямой рейс мешава 8000, баъд аз 13 бародаро баъд аз 13 нархҳо болову поён мешава 9000, мумкин то 10000 ҳам бихеза. ҳамун нафарое ки дар ҳақиқат шумо нози карашма дорен, лучи хубтараш қимат ҳам боша ба самолёт гирен равен. барои автобус барои нафарое ҳастае ки яъне қувваи мардакӣ доранд, қувваи сабру тоқат доранд, қувваи азобу машаққата доранд. автобус осон нестай. самолёт да гирен қимат ҳам боша равен ки то ки азоб накашед. автобус диден дар болои 4 та резинен бародаро, болои 4 та резин дае, ҳама ҳолати шиданаш мумкин аст. ва нафарое ки бе документе ногуфта намона, қариб аёдам мебировардам ки ҳамин чия бирасонумтон, тоқати автобус надорем бародаро, лучи хубтараш самолёт қати равен. баъд нафарое ки документ надорен, возвращение народи набигирен. барои рейси пештара рафтагӣ занг задан, бачаҳо даже нишон додан ки 10 та пост гузаштан проверка кардан. нафарое ки қарз дорен, суди мисти дорен, дар граница гардондан якчанд нафара, регистратсияи просрочни боша бародаро, раҳда хитон муомила мекунед, дар документҳои шумо ягон кас ҷавоб намегӯяд. хитон мебиёен, билета ай каса харидорӣ мекунед ва чӣ кор мекунед? шофёр қад муомила мекунед, кадомета гузаронда метавонад, кадомета наметавонад, таваккал ба худо мекунед, мерен. дидем ки ҳаво бениҳоят хинукай бародарҷоноб. комментариҳо дар нози бозортона нишонатен, занг занед, ранги мардак шавен, камтар бедор шавен, ақли солима кор буфармен. билетҳои самолёта гуфтам, пешниҳод кардам шумо дар моҳи октябрда, баъзеҳо занг задем ки ман 19500 харидам, шумо дар видео 19 гуфтагӣ. бародарҷоноб, охир билетҳои самолёт дар як рӯз 10 маротиба официально болову поён мешавад. ман ҳаракат мекунам ки як чиз шумо дар бирасонум, камтар бедор шавед, чашмтон ҳуй шава. шумо ҳамин қадр ки ҳаракат мекунем, чӣ кор мекунед? дастгирия фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариғ надоред, подписатсия кунед. ҳамун нафарое ки дар ҳақиқат канали Ройгон Авиа боварӣ дорен ва нафарое ки канали Ройгон Авиа билет харидагин, самолёт боша, хоҳ автобус боша, ба ягон мушкилот дучор шуда бошед, ман бахшиш мепурсам аз шумо бародаро. ҳама вақт кӯшиш мекунам, ҳаракат мекунам ки ҳамун чизое ки хуб мефаҳмам, медонам, пешниҳоди шумо кунам, то ки шумо камтар чашмтон ҳуй шава. ҳастай бачаҳои баақл, ҳастай ба фаросат, ба тамиз, но бисёриёро мебинем ки ҳолиам ай ақл камтарак ақибен бародаро. кӯшиш кунед ки ақлтонро истифода барен, кор буфармен, гирон кунед. ва нафарое ки шумо айраҳои дур мебинед, ҳатман кӯшиш кунед пешакӣ билетотонро харидорӣ кунед ки омада расо рӯзи амун рейстон анамихи хинукида беранда набестем беҷо. занг зане видеовизив қати манам мебинем ба чашмтон, бетарс, бешубҳа дар кадом гӯшаву канори дунё набошед, ман пайдо мешавам. агар шумо ба мушкилот дучор шавед, бародаро, ман дастиваз ҳастам. қатнун нафарое ки ҷавоб наметиҳам, бахшиши зиёд, ҳар як смс шуморо мехонам, ба ҳадди имкон ҷавоб метиҳам. мо шуморо интизорем автовокзал Котельники. нафарое ки қувваи мардакӣ дорен, автобусҳо ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа рейс мешавад. рейси оянда Хуҷанд Регар ҳастай, баъд Душанбе мешавад рейсо. пешакӣ занг занен, кадмоира ки ҷое ки маъқулай, аввал пурсен ки рейси ки ҷоҳай, нархш чандай, маъқултон кишид бародаро, ба харидорӣ кунед чипташа. ман рӯз то рӯз кӯшиш мекунам ки иншааллоҳ шумо ҳамо рейсое ки маъқултонай, через пересадка, прямой, ҳамаша пешакӣ шумо да бугум, баъд шумо ба дили пур омада сафар кунед, то ки раҳи дуроз наёен, худтонро саргардон накунед, то ки маблағи зиёдӣ раҳ да сарф накунед. ҳама ҳамин кӯшиши ғайратҳои ман барои ҳамиае ки шумо
расходи зиёд накунед. Ӯ расходое ки раҳ да мекунед, такси да мекунед, ба дили пур ба боварӣ занг занед, харидорӣ кунед ва ҳамун рӯзи рестон фақат сафар кунед. Ягон саволо боша комментариёда нависен. Дастгириро фаромӯш накунем бародаро. Кадмое ки аққуратҳо менависен ё ки ягон гапи қабе менависен, ба худо қасам як заррае агар шумо имон дошта бошен ин гапи бад наменависен канали Ройгон Авиада, барое ки канали Ройгон Авиа айнол ҳаракат кардагай ҳама мушкиливу азобу машаққати хунукиву барфу борон да ҳама машаққатитонай чӣ мушкиле шидагай ай тарафи канали Ройгон Авиа, ай тарафи авиакасаи Ройгон Авиа, ай тарафи автобусои Ройгон Авиа, ман бахшиш мепурсам, бачаҳо ба дил нагирен. ам мушкиле ки шумо мегзарем манам гузаштаистам, қатитон якҷоя дидаистам ва кӯшиш кардаистам ки рӯз то рӯз беҳтарин шароитҳоро барои шумо пешниҳод кунам. Рақамҳои боварии Ройгон Авиа бародаро фаромӯш накунем, бениҳоят зиёд через посредникҳо меоен дар инҷа ҷанҷол мебардорен, кипиш мебардорен. Рақамҳои доимии Ройгон Авиа 8999 826 84 85 8925 899 86 81 гай ватсапо кор мекуна, номеро дастӣ прямой кор мекуна. Фақат ногуфта намона ки ба ҳадди имкон ман ҷавоб метиҳам бародар, як бора ду даст дорум ранги шумо, ҳамун нафарҳое дар имконият мешава ҳамада ҷавоб метиҳам.